Аз ҳама калонтарин узви инсон кадом аст? Шӯрбо бошад, ки ҳамин як обаша хӯрда, як гӯшту картошкаша хӯред, як якум число мебинед. Бале. Шумо ба синфи сеюм мегузаред. Фасли гулафшон меравад, бошед бо ҳам меҳрубон. Сангпӯш дара кушода, апӯш гамзан оша намерам. Агар аз ман мепурсидед, агар ман шумораашро гум мекардам. Хуб, таги дар одам пур малисаҳо истодааст, малисаҳои зер карда рондост одамо. Ёри нағзакак дорам, номаша намедонам. Номаша агар бигӯяд. Шарт ҳамин гуна аст. Унвон дорад, як бахшча гӯем ҳам мешавад. Дар кадом синф шуморо аз мактаб хориҷ мекунанд? Ин шартан, албатта, ки дар кадом синф шуморо аз мактаб хориҷ мекунанд. Аслан соли чанд мактабро шумо хатм кардаед? 2001 буд. 2001. Оҳо, 19 сол шудааст. Шумо маҷбур мешавед, ки 20 сол, 25 сол саволҳои шунидаатонро бори дигар ба хотир оред. Инҷо баъзе саволҳои мантиқӣ ҳаст, баъзе саволҳои чи ҳаст. Хуб, ман савол медиҳам. Шумо имконияти ҳамагӣ се то хато кардан доред. Пас аз сеюмин хатоатон шумо аз мактаб хориҷ мешавед. Фарз мекунем, албатта, ин фарзӣ аст. Бале, фарзӣ аст. Хуб, хуб, саволҳо аввал сода, баъдан мушкил шуда рафтан мегирад. Мушкилу сода ва омехта. Дар дег панҷ сабзӣ дар 20 минут меҷӯшад ва мепазад. Дар дег дар 5 дақиқа панҷ то сабзӣ дар 20 дақиқа, не, ин гуна. Дар дег панҷ сабзӣ дар 20 дақиқа меҷӯшад ва мепазад. Як сабзӣ чанд дақиқа мепазад? Як сабзӣ? Бале. Ҳамаш як вақт мепазад? 20 дақиқа. Табрик, бале, шумо дарёфтед 20 дақиқа. Як то панҷ то 20 дақиқа. Шумо ба синфи дуюм мегузаред. Хуб, одатан ман шоҳид будам, ҳеҷ нафар аз синфи чор боло нарафтааст. Хуб, имрӯз мебинем, ки чӣ гуна аст. Ман худам ҳам дар синфи чорим ғалтида будам. Аз ин лиҳоз дар ин бозии паси камер. Хуб, дуюмин суол каме мушкил аст. Аз ҳама калонтарин узви инсон кадом аст? Аз ҳама калонтарин узви инсон? Бале. Аз ҳама калонтарин. Хуб. Устухон будагист? Устухон. Устухон. Ҷавобтонро дигар намекунед. Узви инсон. Почак ҳаст, даст ҳаст. Бале. Қад ҳаст. Хуб. Кадомиш бошад? Устухон будагист? Устухон. Мутаассифона, як маротиба шумо аллакай иштибоҳ кардед. Ин пӯст аст. 2 метри квадратиро ташкил медиҳад. Пӯст, бале, пӯсти инсон. Хуб, аз ҳама баландтарин кӯҳ кадом кӯҳ аст? Номи ин кӯҳ. Кӯҳи баландтарин, ба фикрам, кӯҳи Помир аст. Аз Тоҷикистон берун мебароем, ман ба шумо каме кӯмак мекунам. Бо ҳамин ном имрӯз яке аз дар дигар давлат. Бале, яке аз салонҳои мардона бо ҳамин ном аст. Ин кӯҳ номаш чи аст? Имрӯз дар шаҳри Хуҷанд бо ҳамин ном яке аз сартарошхона ё ки салон, бо забони замонавӣ гӯем, салонҳои аз ҳама машҳур дар шаҳри Хуҷанд. Номаш Эверест. Бале, ин кӯҳи Эверест аст. Шумо ба синфи сеюм мегузаред. Хуб, аз ҳама чуқуртарин кӯл кадом кӯл аст? Мо баландтарин кӯҳро гуфтем. Кӯл. Кӯл. Бале. Чуқуртарин кӯл. Бале. Ин дар Тоҷикистон аст ё ки дар берун, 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 дар дунё. Намедонам. Дуюмин хато. Хуб, аз ҳама давлати хурдтарин кадом давлат аст? Бо ҳарфи В сар мешавад. Хурдтарин? Бале, бо ҳарфи В сар мешавад, бо ҳарфи Н интиҳо меёбад. Чанд ҳарф дорад? Ду, чор, шаш, ҳафт. В, Н тамом мешавад. Бале. Шунда будам. Ватикан. Бале, ин Ватикан аст. Шумо ба синфи чорум мегузаред. Ду саволи дигар боқӣ мегузорам ва хоҳ шумо сеюмин иштибоҳро карда аз мактаб хориҷ шавед, хоҳ не. Хуб, барфи, ин савол мантиқӣ аст, аммо мантиқан фикр кунед. Барфи соли гузаштаро имсол чӣ гуна бояд пайдо кард? Чӣ гуна пайдо кардан мумкин аст? Барфи як солро дар соли нав чӣ гуна пайдо кардан мумкин аст? Барфи соли гузашта, агар барфи гузашта, соли гузашта барф зада набуд худаш, ба фикр. Не, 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 мантиқ, мантиқан барфи як солро, соли кӯҳнаро дар соли нав чӣ гуна пайдо кардан мумкин аст? Фарқ надорад кадом сол, соли 89, 90. Мисол, аз ҳама хунуктарин сол дар Хуҷанд, дар Тоҷикистон соли 2008 буд, ба фикрам. Ҳашт буд? Бале, соли, ба фикрам, хато накунам. Барфи соли 2007-ро дар соли 2008 чӣ хел пайдо кардан мумкин буд? Ба фикри шумо. Мантиқан фикр кунед, меёбед. Саволҳои қиин. Мушкил аст. Хуб. Ва ман ҷавобро мегӯям, шумо механдед. Шаби 31 декабр вақте ки ба кӯча мебароед, соат 11 аст, соли гузашта аст. Якум число мебинед. Бале. Ва соати 12:00 низ шумо он барфро дида метавонед. Он аллакай як сол мешавад фарқ. Бале. Ӯ ёд доред дар бачагиамон вақте ки пас аз соли нав ту як сол боз надидам, чӣ ҳол дорӣ мегуфтем, гу бале, мантиқан. Хуб. Охирон суол дар синфи 4. Ман гуфтам ку ман ҳам дар синфи 4 афтида будам. Ҳамин гуна аст. Хуб, яъне шумо дар синфи 4-ятон хориҷ шудед ва як саволи иловагии дигар медиҳам. Шаҳри Таллин пойтахти кадом давлат аст? Тайлин? Таллин, бале. Таллин, Таллин. Шаҳри Таллин пойтахти кадом давлат аст ба фикри шумо? Таллин. С. Ин давлат яке аз давлатҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ ҳаст. Латвия, Литвия ва яке аз ин Латвия, Литвия. Латвия, Литвия ва боз як давлати дигар ки наздик аст ба ҳам. Наздик. Бале. Латвия, Литвия. Сари ҳарфаш С. Э. Э. Бале. Латвия, Литвия, С. Чӣ буд? Эстония. Эстония. Бале. Хуб, ташаккури зиёд. Шунда будам Эстония. Эстония, бале. Ана ҳамин гуна ҳаст ки пас аз 19 сол аз хотир меравад. Албатта инҷо суолҳое низ буд ки аз давраи мактабӣ гирифта нашудааст. Акои ҷон, ин як шарт буд барои ҷолиб гузаштани барнома. Албатта мо масалан ба дониши шумо ё ман ба касбияти шумо ягон шубҳае надорем ва ин суолҳоро ба ман ҳам медодед, масалан дигарашро айнан ҳамин гуна шояд. Ман қийинтарашро медодам. Бале, шояд мушкилтарашро барои мо мегузоштед. Ташаккур. Ба ҳар ҳол ду шарт барои шумо буд, муваффақона мо паси сар кардем, ҳамроҳ иштирок карда. Бахши сеюм ҳаст блиц, 10 саволи кӯтоҳ, зуд шумо халос мешавед. Ғам намедиҳем дар ин бахш. Агар омода бошед, меравем. Ишқ ё кор? Кор. Кор. Се рақам. Кадом рақамҳое мегӯед барои мо? Се рақам? Бале, се то рақам. Ӯ метавонад 100 бошад, 1 бошад. Шояд рақамҳои дӯст доштаи шумо, шояд рақамҳое ки дӯст намедоред. Умуман се рақам. Се рақам? Бале. Ман савобашро намепурсам, танҳо ҳамон рақамҳоро гӯед кифоя аст. Аз 1 то 100 ё аз 1 то миллион, миллиард фарқ надорад. 18. 18. 1. 07. 2. 83. 83. Савобашро чун гуфтам ки намепурсам, намепурсам. Хуб, агар нахоҳед албатта. Истироҳат ё варзиш? Варзиш. Варзиш беҳтар. Се ҳунарманд, яъне актёр. Ҳамин се актёр. Якумаш аз хурдӣ ман ҳамин киное ки боевик мегӯем, киное ки ҳамин зарубежный гӯем агар, хориҷӣ, бисёртар кинои ҳамин Арнольдро бисёр мебинам. Шварценеггер. Дуюмаш ҳамин Жан-Клод Ван Дам. Ван Дам, сеюмаш ҳамин Бойка. Скотт Эдисон. Скотт Эдисон. Да филме ки Бойка бозӣ кардааст, қисматҳои Бойка. Бале. Хуб, ташаккури зиёд. Гузашта ё оянда ако? Оянда, албатта. Оянда. Хуб, BMW ё Mercedes? Ба фикрам ман Mercedes. Mercedes беҳтар аст. Продюсер ё тӯй? Ҷолибтар шуда мегирад ҳамин гуна. Ҳардушам. Хуб, ҳардуш. Агар яке мебуд, кадоме бештар буд? Хайку бе продюсер тӯй намешавад. Тӯй намешавад. Бе тӯй, а продюсер намебиёяд. Намебиёяд. Бинед. Асаш гирем агар ҳардушам мисол алоқамандӣ дорад. Ба ҳофизӣ ёрдамашро мерасонад. Ҳам тӯям, ҳам продюсерам. Продюсер ёрдам метиҳад, бо ёрдами продюсер тӯй мезанед. Ҳардуш ба ҳамдигар алоқаманд. Хайр бошад, майлаш, бисёр ман шумо бисёр ғам намедиҳам. YouTube ё Instagram? YouTube. YouTube. Ва нӯҳумин билети мо се хӯрок. Се хӯрок. Бале. Саволи аҷоиб. Се хӯрок. Хай хӯроки дӯстдоштаи ман оши палов. Оши палови Хуҷандӣ. Хуҷандӣ. Хай чӣ гӯям, шашлик. Шашлик, сихкабоб. Сихкабоб. Баъд сони шӯрборо дӯст медорам. Шӯрборо дӯст медоред. Кадом намудашро? Ҳамин шӯрбо, гӯшти шӯрбо. Ҳамин гӯшти гов, гӯспанд, фарқ надорад. Ҳамин шӯрбо бошад ки ҳамин як обаша хӯрда як Гӯшту картошкаша хӯред, як ҳузур кунед. Фаҳмом, бай бай. Хуб, ташаккури зиёд. Ва охирон блитси мо, ки ба ҳамаи меҳмонҳои мо, новобаста аз кӣ буданаш, аз кадом касбу кор, намояндаи кадом касбу кор буданаш, пешниҳод мешавад: ақл ё дил? Даҳумин блитси мо. Албатта, дил. Дил. Дил, ҳамин. Беҳтарин, ташаккур. Хуб, ҳамин ҷо қисматҳои барномаи «Нигоҳи нав» ба интиҳо мерасад, ғайр аз як қисмати бузурге, ки ном дорад «Саволҳо аз ҳаводоронатон, мухлисонатон». Ҳамаги чанд саволи кӯтоҳ, агар омода бошед, ҷавоб мегӯед. Он саволе, ки ба шумо писанд нест, зангулоро ба кор меоред, албатта. Ташаккур. Хуб, саҷ менависанд: «Салом ба ҳардуятон. Шукрулло, барои чӣ шумо камнамо ва сурудҳои нав намебароред, дар ягон барномаҳо наменамоед ва албоми кӯҳна ягон суруди аз албоми кӯҳна ягон суруди хубашро чор мисра хонед, ако?» Навиштаанд. Мо ба ин савол дар боло посух гуфтем қисман, бале. Кадом сурудро мехонем, чор мисра? Чор мисра суруди кӯҳна гуфтана? Бале. Акун дар соли 2002 албоми мо буд, аз вай хонам ё аз 2003 хонам ё чор хонам, манам надонам, ё кадом суруди кӯҳна, аз сатҳ изофа аст, кадомша хонам, ман надонам. Ва ҳар якташ барои ҳунарманд фарзанд аст, ба ҳар якташ меҳнат сарф шудааст. Хуб, кадомашро ки мехоҳед? Ман намегӯям, ки дӯст доштаатонро хонед, зеро ки ҳамаашро дӯст медоред, табиист. Кадомашро мехонед? Ҳозир фикр кунам, чи кадомаш буд аз он албомҳо, кадомашро? Хайр, биёед, аз албоми 2002 хонем. Беҳтарин мешавад. Хуб. Эй ошиқон, эй ошиқон, умр аз кӯтоҳ ончунон фасли гулафшон меравад, бошед бо ҳам меҳрубон. Эй ошиқон, эй ошиқон, умр аз кӯтоҳ ончунон фасли гулафшон меравад, бошед бо ҳам меҳрубон. Беҳтарин бошад, ки ба ҳамдигар ҳамеша меҳрубон бошем. Хуб, бо Нозимҷон дӯстӣ доред то ҳанӯз? Барои чӣ дар саҳна нестед шумо, менависанд. Бо Нозимҷон дӯстӣ дорем мо, чӣ гӯем, мо хеш ҳастем. Шумо пайванди хешовандӣ доред? Хеш. Мо, чӣ гӯем, акун дар бисёр манен чойхонаҳо менишинем, қати хешо қати суҳбат мекунем, анекдот гуфта, ханда ка мешинем, латифа гуфта. Мо бо ҳамдига мо нақс, ягон хел ваё мо нест. Ғараз нест. Ғараз нест. Мисол гирем, хайр, ҳозир акун ваям кори худаш ки овора, моям кори худамо ки овора, ҳама борои худ. Фаҳмам. Аммо ягон кори афтод ё ягон ҳодисае шуд, ягон чизе буд, суҳбат мекунед, телефон занг мезанед ба ҳамдигар? Хеле гап мезанем, гап мезанем. Фаҳмам, ташаккур, беҳтарин. Тошев менависанд: «Салом ба акаи Шукрулло, аз шумо хоҳиш ҳамин, ки якто суруди нав ғарибӣ сароед. Аз номи ҳамаи мусофирбачаҳои тоҷик ба шумо бурдборӣ хоҳонам дар эҷодиётатон», навиштанд. Як суруди мусофириам ҳаст, ғарибӣ гӯем, агар ҳам мусофирӣ мегӯед, де? Соли 2014, хато накунам, ё 16 буд? 2000, ба фикрам, 2019 буд. 19 буд? Ё 18 ё 19, 18 буд, ба фикрам, 18. Ҳеч хонам. Агар чор мисраашро хонед, гулафшод мешавад, чаро не? Дур аз ватану хонаву дар ранҷу азобам, аз дурӣ хаста кунун дида пуробам, дар шаҳри ғарибӣ дилакам танг шабу рӯз, гӯё ҳама чӣ дар назарам мисли саробам. Мусофирам, мусофир, мусофирам, мусофир, мусофирам, мусофир, мусофирам, мусофир. Ташаккур, саломат бошед, ташаккури зиёд. Идома медиҳем. Шеа, хуб, номи аҷоиб. Ассалому алайкум, Салимҷон ва Шукруллоҷон. Шумо, Шукрулло, консерт кай мемонед? Ва Искандар, ба фикрам, дӯстӣ доштед бо Искандар, ҳоло ҳам дӯстӣ доред? Барои чӣ дуэт намехонед? Ҳатто бо Нозими Юсуфзод дуэт намехонед? Камтар суруди ҳамсинф, ҳамсафарро мехондед. Саломат бошед, навиштанд. Хуб, инҷо чанд савол ва дархост. Суруди ҳамсафарро гуфтам, ба фикрам, ҳамин суруди худам ман ҳамсафар бароварда будам, соли, хато накунам, 2016 буд, ҳамин хел буд, 2016 буд, ба фикрам. Суруди ҳамсафарам ҳаст. Хай кун, вай суруд, чӣ гӯм, Сурудро сохтагӣ, оле клип накардиам, сабт накардиам. Худо хоҳад як одамое ки ҳамин клипҳои нағз мекунанд, ҳамонро вай кунам, маслиҳат кунам. Клипмейкери нағз кардия, маслиҳат карда, ҳамин чизҳоро клип кардан дар кор. Албатта, сурудҳо сурудҳои нағз. Мисол ба мухлисо маъқул шудаги ҳама дар тӯи маърака мераванд, ҳамон сурудро хонед мегӯяд. Аммо оли клипаша надида. Надида. Жанри MP3 кунам чи яку чӣ мешавад суни ба. Беҳтарин, ташаккур. Дар як тӯи 20 бор хоб мегӯям ба фикрам. Ва робитаи шумо бо Искандар? Искандар ки дӯсти мо аз ҳамин ки санъаткор шудем 2002, аз ҳамон давр мо Искандар ки дӯсти мо ҳаст то ҳамин вақта, мисол гирем, ягон хизмат гӯд, хизматанда мо мисол мерем дар тӯи маъракаҳои хешу тавораш хизмат мекунем, ё ки ман гӯем, ваям мебиёд. Не намегӯяд, вай бачаи нағз, мисол ягон калимаи неш нест. Ба ҳама чиз мисол як мисол вақти муайян шавад, хуб ҷӯра мерам, хизмат мекунам, мегӯяд. Бачаи нағз. Соли хато накунам 2011 буд, дар Канибодом консерт монда будем. Ҳамроҳ? Ҳа, ман ҳамин гапро 2010 як сол пешаш худам мондам дар Канибодом. Консерт аншлаг шуд, бисёр одам шуд. Сони ман гуфтам, имсолаш якун гуфтам, як навигарӣ шавад гуфта, Искандар баромадам. Искандар ҷурқати консерт мемонем, ҳама ташкили ман косиям худам гуфтам. Худам ҳамаша даводоӣ карда, ҳам консерта ташкил карда, баромадем, саҳна вақте мисол мухлисо дид, консерт нақш шуд. 2011 ҳам нақш шуд. Баъд аз он 2012 мондем бо як сол. Ва уже 8 артист, 9 артист шуд. Худам ҳамаша ташкил карда будам. Мижгонаи Мирзо буд, Фирдавс Муҳиддинов буд, бо ким ки кадом ҳофизо буд, оз дар ёдам нест. Бисёр ҳофизои худам ташкил карда, ҳамин баннерҳои сохта худам даводавӣ мекардам. Як ҳамон вақто чӣ хел гӯям, хуну ҷӯш вай мешуд, ҳамин як одам даводавӣ ка меистод. Ҳозирам ҳаст. Ҳозирам ҳаст, запас гирон мондагӣ. Фаҳмо. Барои оянда? Худо хоҳад. Беҳтарин буд. Ташаккур, саломат бошед. Хуб, Султони қалб менависанд. Салом Салимҷон, салом Шукруллоҷон. Ако барои чӣ навигарӣ нест? Мо гуфтем, бахшиш ако. Оё мехостед гурӯҳи Билол аз нав баргардад, яъне аз нав барқарор шавад? Ҷавобатонро интизоре менависам. Акнун чӣ гӯям? Ояндаро ба пеш оварда намешавад. Вай гузашт, вай вақтҳо гузашт, як даври худаш вай буд. Давр, ҳама давр худаш давраш ки онда мебаровад. Мисол гирем, ман мехостам, албатта, чаро не? Аммо ин кор намешавад уже. Фаҳмо. Ба гузашта салавот. Ба гузашта салавот. Бошад. Ташаккур. Ризвон шоҳ менависанд. Салом ако, барои чӣ бо акои Нозимҷон ҳамроҳ нестед? Мо гуфтем. Аз номи бачаҳои Ворух ба шумо салом мефиристам. Ташаккур, ташаккур. Хуб, шоу менависанд. Салом, якто гуландона хонед, давраи ёша эспа биёрем. Супер навиштанд. Гуландон. Бале. Сурудашро? Бале. Ё ҳамту шеърашро? Хуб, ба истилоҳ как вам удобно. Гулам, гулам, гуландон, кай мешавӣ ту хандон, кай мешавӣ ту хандон. Ман ошиқи зори ту ҳастам, гирифтори ту ҳастам, гирифтори ту. Эй дидани ту ҳаёти ҷонам, нодиданат офати равонам. Эй дидани ту ҳаёти ҷонам, нодиданат офати равонам. Акнун ки дилам ра бурдӣ аз ман, берӯи ту буд чун тавонам. Беҳтарин, ташаккур, садоятон хаста набошад. Сипос. Хуб, салом, шумо бо чӣ фахр мекунед, менависанд Алишер? Дар ҳаёт. Шумо бо чӣ фахр мекунед дар ҳаёт? Бо чӣ фахр мекунам? Бо падару модарам, бо ҳамсару фарзандонам фахр мекунам. Беҳтарин, ташаккур, саломат бошед. Хуб, Суҳроб менависанд. Салом, шуморо ягон вақт туҳмат кардан ва аз паи туҳмати худ мешавед ё агар саратон ба ягон вазнинӣ фурод, аввал вазниниро ҳал мекунед ё аз паи туҳмат мешавед? Умуман печ дар печ ҳаст. Ман як андоза фаҳмидам, рости гап, як андоза не. Шумо чӣ мегӯед? Худо шукр ки ба ман ягон бор туҳмат нашудааст. Хай, мисол дар зиндагӣ ҳар чӣ корҳои вазнин мешавад, мисол гирем, шароит ба мешавад, ҳар кор ба мешавад. Хай, одам бояд тоқат кунад. Сабру тоқат, Худованд худаш ҳамин чизро ҳал мекунад. Одам ба тоқат бошад, ҳама кор ҳал мешавад. Фаҳмо, ташаккур, беҳтарин. Ғуфрон менависанд: салому алайкум ба ҳардуи шумоён, як латифа аз ҷониби Шукрулло ако навиштаанд. Боз латифа? Бале, мо як латифа гуфта гузашта будем дар воқеъ. Хай, латифа бошад латифа. Ҳайвонҳо ҷамъ шудиянд. Баъд шер гуфтааст, ки ҳамин калисоя мегаронем, як кас магазин рафта шароб гирон мебиёд, гуфтааст. Сони ҳама розӣ, ҳама ҳамин тӯри вай исодиам барабан мегӯем. Бале, бале, бале. Ҳамин шер ҳам ту гарондааст, ҳамин барабан чағ задааст, чағ задааст, чағ задааст, ҳамин сангпушт баондааст. Сангпушт баондааст, ки яку шер гуфтааст: гӯш кун, навбат ту омад, аку мери магазин, ту шароб мебарӣ, гуфта пул додааст. Сангпуштам ҳа дига дига киса наёфтитоме, ки мана мегӯитон, гуфта пула гирон бурафтааст. Ҳамин шитиян, шер шитааст, ҳамин қити ҳамин ваҳо шита гав задааст, гав задааст, гав бенад, ҳамин 3 соат, 4 соат, 5 соат, 6 соат, як рӯз гузаштааст. Е гуфтааст шер, ақи тоқаташ тоқ шуд, кане сангпушти мараз, шароб бифисондам, барои чи қад дер кард? Гуфт сангпушт дара кушод: апуш гамзан оша намерам. Паси дар месада. Бале, сангпушт гуфтеду сурати интернети ман баъзан бародам омад. Ташаккур, саломат бошед. Хуб, Озар инҷо хоҳиш мекунанд, ки як суруди «Анор, анор» шавад бо овози зинда навиштанд. Хуб шудааст. Хуб. Анор, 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 ёри ман ҳастӣ, гулзори ман ҳастӣ, боғу баҳори ман ҳастӣ. Анор, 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 ёри ман ҳастӣ, гулзори ман ҳастӣ, боғу баҳори ман ҳастӣ. Ҷон, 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 ту бурди ақлу ҳушам, садои хандаҳоят то ҳол дар гӯшам. Ҷон, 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 ту бурди ақлу ҳушам, садои хандаҳоят то ҳол дар гӯшам. Анор, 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 ёри ман ҳастӣ, гулзори ман ҳастӣ, боғу баҳори ман ҳастӣ. Беҳтарин, саломат бошед, ташаккури зиёд. Хуб, Нурулло менависанд: салом ба ҳардуи шумоён, ман дар Русия, суруди «Модар» хонед, беҳтар мешавад, ако, раҳмат. Модар. Бале. Як суруд сохтем. Ҳамин сурудро қати гуфтам, забони қати аком хонда будем, мо клип мекардаги будем ҳамин сурудро, аммо вай нашуда монд, фурсат нашуд. Ҳаминро мехонам, майлаш, мана барои мухлисо. Ҳоло клипаш нест ин суруд? Не. Суруди «Модар». «Модар». Беҳтарин. Дар дунё аз ҳама зебо, зебо, зебо чашмони модар. Дар дунё аз ҳама зебо, зебо, зебо чашмони модар. Дар дунё аз ҳама дилсӯз, дилсӯз, дилсӯз ягона модар. Дар дунё аз ҳама дилсӯз, дилсӯз, дилсӯз ягона модар. Дар дунё аз ҳама зебо, зебо, зебо чашмони модар. Беҳтарин, ташаккур, саломат бошед. Хуб, Умеда менависанд: салом ба шумо, акаи Салимҷон ва акои Шукрулло, ҳатман саволи маро расонед, дар зиндагиатон чанд маротиба хато кардаед? Хато? Шуморидаед боре ҳам? Ба ҳамаи одамҳо хатогӣ мешавад. Боре ҳам шуморидаед шумораашро? Хай, биёед, ами хатогиро нагӯем. Нагӯем, бале. Агар аз ман мепурсидед, агар ман шумораашро гум мекардам. Хуб, инро ба худатон наздиктар гиред, ин дигар аз они шумо аст. Бале, бале, ин аз они шумо. Хуб, Олимҷон менависанд: салому алайкум, Шукрулло, шумо дар оё дар бозори Сомон савдо мекунед? Ман дар он ҷо, падару модарам дар ҳамон ҷо савдо мекунам. Вақте ки баъзе мешавад, падарам дар ягон корҳо авора мешаванд. Модарам мегӯяд, биё бачам, ба ман ёрдам кӯмак кун. Кӯмак кун. Ман мерам, хай шарм, ман шарм намедорам. Барои чӣ шарм дорам? Вай кори ягон хел вай нест, ки шарм дорам. Чӣ кор ҳаст, ки савдогар Не, хай мисол мерам, мисол мерам, қати модарам мисол ёрдам метиҳам. Мисол хай ки баъзе мешавад, бор мебиёд. Мисол 10 линга, 15 линга бор мебиёд. Ҳаме вай ба сар кандаку монда мешавам ваҳо. Ман мерам, ёрдам метиҳам. Мисол одамо мебинанд ҳамҷо, ки ия, ин артист неми, ия, ин герой Билол неми, мегӯяд. Одатан мардуми мо аҷиб ҳастанд. Вақте ки туро дар мағоза ё бозор харид карда, ин ягон ҷои айбиш нест. Ягон мушкилӣ нест. Мушкилӣ нест. Бале, ташаккур, саломат бошед. Чӣ мушкилӣ дорад дар бозор савдо кардан аслан? Аслан. Бале, хуб, идома медиҳем. Мони менависанд: салом, ако, хело шодем аз шунидани овози шумо, акои Шукрулло. Ин кас савол ба ин кас савол: ишқи аввалини шумо бо чӣ анҷом ёфт? Раҳмат. Ҳиҷрон, ҷудоӣ, худатон фаҳмидед. Ман албатта фикри худамро гуфта истодам. Хуб, ташаккури зиёд. Як саволи аҷоиб, як саволи аҷоиб аст. Бинед, Хуҷанд мерасанд: салом, Шукрулло ако, Ворух ба тӯй рафтан ба шофёр дар кор неми, 400 сомон мебарам, старек тонировкача навиштам. Вақте ки хел мегӯянд, вақте ҳамон наздик шавад, нархҳо дига мешавад. Шӯхӣ мекунему, хай, худо шукр, хай ҳамин сол мерем, бе ягон шофир намондем. Хай, бисёри шофирҳо бачаҳои нағз. Баъзе мешавад, хай, якта нимта шофирҳои вай мефурод мова, чӣ гӯем, бадфеълӣ, намедонед, мисол мегӯед, мерад унҷо, мерад аввал ба гап дига, унҷо ра дига хел мешавад. Инҷа дур буда. Ҳами як бор рафта биёд, пакаш бай бай мегӯям дига. Роҳаш қадоғ будааст, ҳар гуна гапҳо сар мешавад. Фаҳмам, ташаккур. Шаҳрулло менависанд: салому алайкум, Салимҷон, аз номи ман ба дӯстам Шукруллоҷон салом расонед. Ман Шаҳрулло навиштам. Шаҳруллоҷон бачаи нағз, дар Россия ҳастанд. Он кас аз Ворух, дӯсти худам. Чӣ гӯям, саломи худамро ба онҳо, ба ҳамаи ҳамин бинандагон мерасонам. Зиндаи саломат бошанд. Он кас бисёр мухлиси ман ҳастанд. Сурудҳои навро интизор, ҳар бор занг мезанам, мегӯям, суруди нав бировардед. Худо хоҳад, мебирод, мебирод. Ҳама одамро, ба ҳама одам мегӯям, ки мешавад, худо хоҳад, мешавад, ҳамаш мешавад, кор мекунем, худо хоҳад. Ташаккур. Чанд саволи кӯтоҳи дигар ва мо дигар шуморо ғам намедиҳем. Муҳсин менависанд, ки Фатуллоҷон куҷо рафтанд? Мо аллакай гуфта гузаштем. Як суруди давраҳои гурӯҳи Билол: меравӣ зи назар, азизам, мекунам гиряву нолаҳо. Ҳамин сурудро, гапрозаш, аком сарашро сар мекард. Ҳамон соле ки 2002 хонда будем бо овози вай, вай суруд дига хел буд. Аку ман намедонам, ман хонам чӣ хел мешад оз, чунки вай худаш овозаш дига, ани бародарам овозаш дига буд. Хай, ман мехонам, фарқ надорад. Меравӣ зи назар, азизам, мекунам гиряву нолаҳо, ин суруди ғамангези ман мекунад ба сӯи ту парвоз. Меравӣ зи назар, азизам, мекунам гиряву нолаҳо, ин суруди ғамангези ман мекунад ба сӯи ту парвоз. Беҳтарин, сипос, саломат бошед. Инҷо Муҳсин, Муҳсинҷон, барои шумо буд. Ман Муҳсин Тиллоев ҳастам, аз деҳаи зебоманзари Ворух мебошам, навиштаанд. Ин нафар нест, ба фикрам, кулли мардуми Ворух шуморо мешунаванд. Бале, хуб, Влад менависанд: ако, саволи ман ба акаи Шукрулло ҳамин аст. Ако, куҷои Истаравшан барои шумо маъқул? Ако Шукрулло, ба савол оддӣ, лекин росташа гӯед, навиштам. Истаравшан? Бале. Соли 2000, хато накунам, 2009 буд, консерт монда будам. Дар Истаравшан ман синфи нӯҳ мехондам дар ҳамон ҷо. Консерт монда будам. Зали чӣ мегӯяд, я ҳамон тарафи бозор ба нарафта, камтар боло буд, поинаш мойка буд, ҳамин зали Дом Пионер буд. Соли 2009 дар ҳамон ҷо ман консерт мондам. Вақте ки консерт мондам, ҳамон рӯзе ки рӯзи консерт шуд, 2 соат монда буд, рафтем. Қати хай музиканту бачаҳо рафтем. Хай ҳамун калони ҳамун Дом пионер ондан гуфтан, билет кам бурафтагӣ. Билет 20 дона бурафтагӣ. Акун ман ба ғам зер кард. Ман гуфтам, чӣ хел мешавад акун. Рӯзи 1 сентябр буд. Рӯзи дониш. Ё 1 сентябр, ё 9-ум буд. Ба фикрам, 1-ум буд. Рӯзи дониш буд. Баъд соне ҳамихел шуд. Хай камтар ғам зер кард. Ман гуфтам, мешавад оё намешавад, 20-та одам ки чӣ консерт мегузаронем гуфта фикр кардам. Хай, худо шукр, ҳамта ҳамин мобайн як ним соат монда буд. 1.5 соат ҳамҷо зиқ шиштам. Ҳамин ним соат монд, ки калони Дом пионер омадам. Як мӯйсафед будам. Омада гуфтанд, таги дара ябо буронда бинед, Шукруллоҷон, гуфтанд. Ҳамту буронда ҳами пушти оина бинам, таги дар одам пур, дара зада. Касса ва навбат. Касса вай билет намехарем гуфтост. Одамо пула дода медароем гуфтост. Таги дар одам пур, малисаҳо истодааст, малисаҳои зер карда рондост одамо. Ҳамин як вақти, ҳамин вақти консерт ҳамин 12 буд, 12 одам, уже зал битком одам. Одам бисёр буромадем, хе консерта гузарондем. Консерт хуб шуд, нағз шуд, зӯр гузашт. Сони бо як чи ки шашлики Қурғонча буд. Бале. Анамун чиз ман аз фикрам намебарам. Ҳаст, ҳаст, ҳоло ҳам ҳаст. Анамун ки мо солҳои, чӣ гӯем, ҳар сол ҳамун дар Истаравшан тӯё мерем, маърака иштирок мекунем. Вақтое ки 2003, 2004 буд, дар тӯйхонаҳо, мисол, тӯё бисёр мешуд, унҷа мерафтем, тӯя мегузарондем. Баъди тӯй акун ишкам гӯш намегуфтем, куҷо равем? Қурғонча. Шашлики Қурғонча. Ҳамин ака Зоир ваям медонад. Зоир Холиқов. Зоир Холиқов медонанд ҳамин чизро. Қатъи ҳамон он кас мо бисёр тӯёва иштирок карда, ҳамунҷо шашлик хӯрда, гавзанон ка бисёр мешитем. Ҳамин Қурғонча нағз ҷои зӯр, шашликшам зӯр. Хай, ҳозир ба қарибӣ нахӯрдиам шашлик. Фаҳмам. Хуб, бале, воқеан ҳам сихкабоби таърифӣ аст Қурғонча. Ташаккур, саломат бошед, сипос. Ва куҷои Истаравшан гуфтед, ана гуфтанд Дом пионер, консертро гуфтанд ва цехкабоби Қурғонча. Фаридун менависанд, дар тӯйҳои мо бисёр хизмат карданд, ташаккур, раҳмат. Қатъи Искандар Қаландаров як дуэт шавад, ако, зур мешавад, навиштанд Фаридун. Фаридун аз куҷо бошанд ё? Фаридун дар тӯяшон шумо хизмат карда будед. Фаридун, Фаридун, як номашон ҳозир эсам омадосту, лекин дар тӯяшон куҷо буд, дар фикрам надорам. Қатъи Искандар, худо хоҳад, қатъи суруд месозем. Ман кадом рӯз ҳамин чиза мегуфтаги худам Искандар ба ваям, акун чӣ гӯм, камтар худам бо ин кор накисодааст, камтар бо корҳои дигар. Ман ҳамин чизро мегуфтагӣ, як суруди нағз дорам, худам эҷод кардагӣ, ҳамуна шояд қатъи Искандарҷон мехонем. Ҳамроҳ муштарак мешавад, беҳтарин, ташаккур. Хуб, охирон суол барои шумо. Салом, Фирдавс менависанд: салому алайкум ба барномаи Нигоҳи нав, салом ба Шукрулло. Мехостам суруди ёри нағзакак дорам, номаша намедонам, ро сароид, илтимос. Ман аз шаҳри Москва ҳар барномаи Нигоҳи навро тамошо мекунем. Ташаккури зиёд. Хуб. Ёри нағзакак, ёри нағзакак бошад, ёри нағзакак қатъи мехонем. Шумо ҳамаи суруда медонед, ба фикрам. Ман фикр мекунам, нафаре шумо сараша хонед, ман давом медиҳам, ё ман сараша хонам, шумо давом. Бале, нафаре, ман фикр мекунам, нафаре нест, ки агар аз гӯем, ки насли мо бошад, солҳои пас аз 85, ҳатто пас аз 90, то 95 ё то 98 ин сурудро надонад. То 98, соли таваллудаш то 98. Оғоз кунед, манам. Ёри нағзакак дорам, номаша намедонам. Ёри нағзакак дорам, номаша намедонам. Номаша агар бигӯяд, дилканда наметавонам. Номаша агар бигӯянд, дилканда наметавонам. Эй худоё, чӣ шуд бар ман, ки ман имрӯз ошиқам? Дилам меларзад аз ишқи ту, ки ман имрӯз ошиқам. На. Ташаккур, саломат бошед, сипос, акоҷон. Инҷо интиҳо ҳар оғозро анҷом мест. Ташаккур, ки даъвати моро пазируфтед. Охирон сухани шумо, охир сухани шумо барои гӯем, ки ҳаводорони шумо, ин дурбин аз шумо аст. Ҳамаи аввало ба ҳамаи мухлисон, ба ҳамаи мухлисони барномаи Нигоҳи нав, Ба ҳамае ки дар дигар давлатҳо ҳастанд, дар шаҳри Россия, дар шаҳри дигар дигар давлатҳо гӯем агар, ба ҳамаи онҳо бурдбориро таманно дорам. Ҳамаи онҳо зинда бошанд, саломат бошанд. Илоҳи, ҳамин давлати Тоҷикистон шукуфат, илоҳи, ҳамин аз беморӣ гуфтем, тезтар сироят ёбанд. Ҳамин чизе ки беморӣ ба ҳамаи одамизод зиёни худро расонд, ин зиёни чӣ гӯем, зиёни сахт шуд. Ман ҳамин чизро мешунавам, ҳар рӯз дилам сиёҳ мешавад, ки дар он ҷо, дар ин ҷо одам гузашта шудааст. Хай, илоҳим, ҳама сиҳат саломат бошанд. Илоҳим, чӣ гӯем, Худованд ба ҳама раҳм кунад, ба ҳама кушоиш диҳад, зиндаи саломат бошанд. Ҳама вақт бо шумо ҳастем, мухлисони азиз, зинда бошед. Акои азиз, бори дигар сипос. Ташаккур ба шумоям. Саломат бошед, муваффақият дар ҷодаи зиндагӣ, дар ҷодаи эҷодиёт барои шумо. Раҳмат, раҳмат, зинда бошед. Ташаккур. Азизони ман, ин интиҳои барномаи «Нигоҳи нав» ҳаст, пахши махсус бо дархости шумо ва он нафароне ки хеле мехостед, ки бо як нафаре ки бо сурудҳояш бачагии шумо шояд паси сар шудааст, шояд дар тӯи шумо хизмат кардааст, шояд шумо фосилавӣ сурудҳояшро гӯш мекунед, меҳмони мо бошанд. Шукрулло Маҷидов меҳмони мо буданд. Мо албатта ҳафтаи оянда боз ҳам бо навгониҳои дигар бармегардем. Дар шарҳ шумо менависед, ки киро даъват кунем, вобаста ба санъати Шукрулло, вобаста ба барнома, ҳар чизе ки мехоҳед, менависед, мо қабул мекунем. То ҳафтаи дигар, хайр. Зинда бошед.